салом дӯстони азиз, оё медонед фактҳои ҷинсӣ? Якум, оё медонед 80% сактаи қалби мардон дар вақти робитаи ҷинсӣ ба амал меояд? Дуввум, оё медонед ки аввалин рифола аз рудаи гӯсфанд тайёр карда шудааст барои пешгирӣ аз сифлис? Севум, оё медонед ки бисёре аз мардон дар 7 сония як бор дар бораи алоқаи ҷинсӣ фикр мекунанд? Чаҳорум, оё медонед ки дар як рӯз 120 миллион робитаи ҷинсӣ дар дунё барқарор мешавад? Панҷум, оё медонед ки дар алоқаи ҷинсии нимсоата 200 калория аз даст медиҳед? Шашум, оё медонед ки дар дунё 95% мардон ва 89% занон худирзоӣ мекунанд, яъне суха мезананд? Ҳафтум, оё медонед ки мушҳо дар як рӯз 30 маротиба робитаи ҷинсӣ барқарор мекунанд? Ҳаштум, оё медонед ки ҳар фард ба таври мутавассит 2 ҳафта аз умрашро ба бусидан мегузаронад? Нуҳум, оё медонед ки гунаҳе аз мурғи марҷонҳо бе робитаи ҷинсӣ метавонанд кӯдакдор шаванд? Даҳум, оё медонед ки бисёре аз мардон фикр мекунанд ки олоти мардонагиашон майда аст?